که چیپتاها ارزان کرده نشوند، پروازها به انجام نمیرسد. سلام علیکم. اویدی اوفی مهاجران یگان خبر نیست. مردم قریب یک سال 3 ماه می شود که با گپ‌های شما باور میکنند. آیا میخواهی ریش خود را زیاد نمایی، یا میخواهی موی سر از ریختن ماند، یا میخواهی داغ‌های سفید بدن را نیست نمایی و یا میخواهی خود را فربه یا خراب کنی، پس به شما صاف سودا را توصیه میدهیم. و یا شخصانه میخواهند حجامه کنند یا روغن تازه سیاه‌دانه را دسترس کنند و یا کپسوله الهدایه به صاف سودا مراجعت نمایید. داروها دست‌افکنی نیز کرده میشوند. رقم‌ها در روی اکران. از نام یوریست جی مراجعت کنید، تخفیف دارد. با صاف سودا باشید. آفیس صاف سودا در پیتر و مسکو. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист Ҷей. Як чандин ахборотҳои навай ба шумо пешкаш мегардонем ва дар идомаи суҳбат ба саволҳои равонкардагитон ҷавоб мегардонем. Аввалин ахбороти мо оиди муроҷиатномаи мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон ба мардум, яъне ки муроҷиати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон оиз ба марзи Қирғизистон вориди Тоҷикистон шидан ё ки аз Тоҷикистон ба Қирғизистон сафар кардан. вазорати умурии хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон бо нашри як муроҷиатнома аз маҳдудиятҳои ҷоринамудаи ҷониби Қирғизистон гуфта таъкид намудааст ки ин қарор бидуни ҳеҷ огоҳӣ ҷорӣ қабул нашудааст. вазорати умурии хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон бо нашри як муроҷиатнома аз маҳдудиятҳои ҷоринамудаи ҷониби Қирғизистон гуфта таъкид намудааст ки ин қарор бидуни ҳеҷ огоҳӣ ҷорӣ қабул шудааст. дар робита бо қарори вазирони ҷумҳурии Қирғизистон 21 майи соли 2021 ки бидуни огоҳии пешакӣ қабул шуд, вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳрвандон хоҳишманд аст ки аз ҳама гуна сафар ба Қирғизистон ва ё убури транзитӣ ба кишварҳои дигар тариқи қаламрави он худдорӣ намоянд, омадааст дар муроҷиатномаи вазорати корҳои ҷумҳурии Тоҷикистон. яъне ки бисёртар ба шахсиятҳое тааллуқ дорад ки аз Федератсияи Россия мехоҳанд ки билети арзонтар бигирану через Қирғизистон вориди ҷумҳурии Тоҷикистон шаванд. махсус ба ҳамин шахсиятҳо муроҷиат кардагӣ ҳастанд ки бо тариқи транзитӣ, яъне бо тариқи давлати сеюм вориди ҷумҳурии Тоҷикистон нашаванд, шаҳрвандои тоҷик, ё ки аз Тоҷикистон ба Қирғизистон рафта баъдан ба Россия дохил нашаванд. аз ҳама шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш кард. ва инчунин вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон аз шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродии ҷумҳурӣ ки ба ҳамлу нақли мусофирон ва бор тавассути ҳамаи навъҳои нақлиёт машғуланд хоҳиш намудааст ки аз қаламрави Қирғизистон истифода накунанд ва масирҳои дигарро тавассути кишварҳои сеюм ба кор баранд. шахсиятҳое ки низ ба кору фаъолият машғуланд бо тариқи мақсад фураҳо ё дигар нақлиётҳо бор меёранд, ба ӯ шахсиятҳоро низ огоҳӣ додагӣ ҳастанд, хоҳиш кардагӣ ҳастанд аз ӯ шахсиятҳоро ҳам ки бо тариқи Қирғизистон бо тариқи сарҳадаш нагзаранд ва ба воситаи дигар давлат вориди ҷумҳурии Тоҷикистон шаванд. ва инчунин қайд карданд дар сурати поймол шудани ҳуқуқ ё зоҳир гардидани муносибати ғаразнок нисбат ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар қаламрави ҷумҳурии Қирғизистон метавонанд ба сафорати Тоҷикистон дар Бишкек ки аз рӯи ҳадди алоқаи доимӣ рақамҳо 996 500 44 22 11 муроҷиат намоянд. яъне ҳар шахсияте ки дар Қирғизистон қарор дорад тоҷик ҳастай ва муносибатҳои ғаразнок нисбати ӯ шахсият раво мебинанд шаҳрвандои Қирғизистон, ин нафарҳо метавонанд ба посолствои ҷумҳурии Тоҷикистон дар Бишкек муроҷиат намоянд ё ки рақамҳои мо дар боло зикр намудем занг бизананд, шикоят дошта бошанд, бирасонанд. ин дар ҳолест ки мақомоти Қирғизистон ахиран мусофирони тоҷикистонии ҳавопаймоии Somon Air-ро дар Бишкек қабул накард, онҳоро бозпас фиристоданд. раиси вазири Қирғизистон Улуғбек Маъруфов дар сафар ба ноҳияи ҷонолои вилояти Ош дар марз бо ноҳияи Лахши Тоҷикистон изҳор дошта буд ки то ҳаллу фасли мушкилӣ аломатгузории марзи ду кишвар тамоми гузаргоҳҳои марзӣ баста боқӣ мемонанд. ахбороти навбатӣ оиди Икром Субҳонзода назди дармондаҳо баромад. аз даъват ба оромӣ то ваъдаи ҳалли мушкилӣ. яъне ки Икром Субҳонзода директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, бояд ширкати ҳавопаймоии Федератсияи Россия Северни Ветер дирӯз як парвози худша ба анҷом мерасонид, вале мутаассифона шахсиятҳое ки чипта харидорӣ карда буданд дар аэропорт дармондагианд
ба ҳамин хотир директори агентӣ назди шаҳрвандон биромад ва суханронӣ карданд. раиси агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии тоҷикистон ба назди мусофирони дармонда дар фурудгоҳи душанбе баромад ва ба саволҳои онҳо посух гуфт. мақсад аз бебарасӣ мондани дархости баъзе ширкатҳо ба парвоз танҳо як аст паст кардани арзиши чипта, гуфт вай. ҳамчунин ӯ тавзеҳ дод ки Северный ветер танҳо дирӯз расман ва хатӣ розӣ дод ки чиптаҳояшро на зиёдтар аз $500 ба фурӯш мегузорад ва дубора дархост кард ки парвозҳоро агентӣ иҷозат диҳад. ӯ ба суоли мусофирони зиёде ки аз ин иҷозати агентӣ кай дода мешавад гуфт: дар наздиктарин фурсат мо кӯшиш мекунем ки дар доираи талаботи ҷорӣ дар наздиктарин фурсат ин масъала баррасӣ шавад ва қарори дахлдор қабул гардад, қайд кард директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии тоҷикистон. яъне ки дар рӯзҳои наздик ин мушкилӣ баррасӣ карда мешавад ва шахсиятҳое ки чипта харидорӣ кардагиянд парвозҳошон ба анҷом мерасад. ва рӯзи 26 май ширкати ҳавопаймоии Северный ветер аллакай дар шаҳрҳои худ, яъне ки дар ҳамун нусхаҳои аризаҳои худ розигии худша дод барои на зиёдтар аз $500 фурӯхтани чиптаҳо. Тиҷей Про нависад: якай сорбон ма соҳиби ду фарзандам. Тоҷикистон рам аблава мебаранд ё не? 24 сол дорам. илтимос ҷавоб диҳед. хушбахтона дар ҳоле ки соҳиби ду фарзанд мешен, аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мешен ва ҳамун хубае ки шаҳодатномаҳои кӯдакотона брен ба қайд бигирем бубарен. ҳоҷӣ нависад: сорбон раҳмат братне ки саволи пурра надодӣ нестай круглосуточни ё ки аз соати 9 то 5-6 духтури дандон Москвада. бародар намедонам ки дигар ҷоҳош чӣ хелияй, ҳамун рақамода метавонӣ занг бизанӣ ва кадом соате ки даъватат кунанд мерай кор табуд мекунанд. Киромиддин нависад: салом алайкум ака, ман чанд солае ки дар канали шумо обунаам, видеоҳои шуморо тамошо мекунам, тавсияҳои беҳтарин мешунавем. раҳмат ака, худованд ҳамавақт сарбаланд бошед. ҳазору раҳмати калона мегӯна нафароеда ки моро дастгирӣ мекунанд ва ҳамарӯза барномаҳои моро тамошо мекунанд. Мирзоев Баҳодур нависад: ассалому алайкум акаи Сорбон, шумо дар видеои дирӯз будагӣ гуфтаем билет арзон шудагӣ. Як рӯз арзон фурӯхтан бо ҳамон нархи наво, намедонам киро бовар кунем. Як рӯз арзон фурӯхтан мақсад дар ҳамун ҷаласае ки баргузор гардид оиди арзон кардани нархи чиптаҳо. ҷумҳурии Тоҷикистон аввалан условия монд, яъне ки директори агентии граждании ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт агар ки чиптаҳо арзон карда нашаванд, парвозҳо ба анҷом намерасанд ва хушбахтона ширкатҳои русӣ қабул карданд дархоставу нархи чиптаҳоро арзон карданд ва боз дар охир қайд намудан онҷа як рақамҳои боварӣ мондагиянд ки дар ҳар куҷое ки ширкатҳоеро ки қайд кардагиянд билетҳошон бояд $500 фурӯхта шавад, агар ки қимат фурӯхта шаванд боз ба шаҳрвандон метавонанд ки ба ҳамун рақамҳои боварӣ дар тамос бошанд, яъне шикоят кунанд. як 2 рӯз ё ки 3 рӯз пеш рақамҳоро дар видеои гузашта гуфта будам, айни ҳол дар ёдум нест мутаассифона рақамҳош. Тақдир Саидраҳмонов нависад: салом алайкум, илтимос мо чанд бор шид менависем, ҷавоб надодем. Северный ветер парвозҳояшро анҷом додеста ё ки не? Мутаассифона ҳар касе ки ҳамин ширкат чипта харидорӣ кардагияй рӯзҳои 18, 23 ва 26 парвозош ба анҷом расидагӣ нест, вале рӯзҳои наздик бояд ки мушкилӣ баррасӣ карда шавад. Тоҷикон 07 нависад: салом алайкум, оиди авфи муҳоҷирон ягон хабар нест? мутаассифона ягон ахбороти нав нест. Деҳотӣ нависад: якай Сорбон раҳмат ки ай хабарҳои нав огоҳмон мекунӣ. шахсоне ки 27 сола мешаванд баъдан ба военкомат бо дархости аризаи синни ниҳоӣ ва якчанд ҳуҷҷатҳои зикршуда онҳоро военни билет метиҳанд. мехостам фаҳмам оё ин чӣ гуна военни билет бошад? бо ин гуна военни билет аз хизмат озод мешуда бошед? барои синни солат аз даъват кардан ба хизмат бигзара тра военни билет наметиҳанд бародар. ҳам қадар ки аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мешавед ва баъдан озод шиданш ҳам аз синни 28 солагӣ. аллакай ҳамин 28 сола кишидӣ, баъд аз даъват ба хизмат озод мешавед, дар ҳоле ки синни соли шумо 27 сола боша ба хизмат даъват карда мешавед. Ривоҷ Шарипов нависад: салом бародар, чӣ лозим гапҳои дурӯғ? мардум қариби 1 соли 3 моҳ мешавад ки бо гапҳои шумо бовар мекунанд.
дар мардуми бечора аз куҷо 4-5-6 рубл мебиёд ки ба самолёт билет харидорӣ мекунанд. Сорбон додар кай роҳҳои заминӣ, поездҳо, автобусҳо кушода мешаванд. Инро аниқ гуфта метавонед. Бародари азиз, дар аввали комментарият нависондай ки гапҳои дурӯғ чӣ лозим ва бо дар охири комментарият савол додай. Фикр мекунам ки ман ҷавоб натам саволи тара хубтара, барое ки 1 сол 3 моҳ шуда, 1 сол чанд моҳ шуда мо видеои дурӯғ карда гаштем ба фикри ту. Мамнун нависта. Якай Сорбон 27 май аблава тамом мешавад. Бале, даъват ба хизмат ба анҷом мерасад. Не се нависта. Кори шумо чие ба реклама ямин бародар намефурад ҳом бигзаронаш тамошош накард. Бале бародар, ман тарафдори ямин гапитиям. Каседа ки маъқул нест ям реклама бигзаронен тамошош накунед. Олимҷон аиста, якай Сорбон як савол. Ҳамин нархи билета радиои Озодӣ гуфтесай ай $500 зиёд нестай. Чӣ қадар дурустай? Шумо ягон маълумот доред? Албатта мо дар ин бора аллакай видео кардагем. Дар як ҷаласаи баргузор гардид ки дар уҷа ширкат варзида буд директори агентӣ ва як пешниҳод ба ширкатҳои русӣ буд. Хушбахтона пешниҳода қабул кардагӣ ҳастанд. Нархи билет бояд ай $500 зиёд набошад дигар дар ягон авиакасо. Тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Ягон саволои дигар дошта бошед, агар дар комментария ёки дар инстаграми ма омада саволои худтона равон кунед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.